дар мактабҳо дарси зеҳни сунъӣ ҷорӣ карда мешавад. Шурӯъ аз 1 сентябри соли 2025 дар зиёда аз 100 мактаби кишварамон дарсҳои иловагии зеҳни сунъӣ ҷорӣ карда мешаванд. Ташаббуси мазкур аз ҷониби Шӯрои зеҳни сунъии назди Вазорати саноат ва технологияҳои нави кишвар роҳандозӣ шудааст. Дар хабар гуфта мешавад, ки дарси зеҳни сунъӣ ба рӯйхати дарсҳои ҳатмӣ ворид карда нашудааст, вале хонандагони синфҳои 10 ва 11 имкон доранд ҳафтаи 1 маротиба ба таври ройгон мавзӯъиҳои зеҳни сунъиро дар мактаб омӯзанд. Ин қадами нахустин буда, минбаъд ба барномаи мактабӣ боз як фанни нави дарси асосҳои зеҳни сунъӣ ворид карда мешавад. Аслан мактабе ки гузарондани дарсҳои иловагии зеҳни сунъӣ ба нақша гирифта шудааст, 60 мактаб дар пойтахт ва 40 мактаб дар шаҳру навоҳии дигари ҷумҳурӣ қарор доранд. Пардифен ҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дарди дандонҳо тавсия дода мешавад. Пардифен аз ширкати Вега Фарм. Пардифен ҳабро аз дорухонаҳо пурсон шавед. Ба шабакаҳои иҷтимоии Оила Тиҷи обуна шавед.